ассалому алайкум дӯстони азиз. Навори имрӯзаи мо оғоз меёбад аз гашту гузор дар бозор. Умедворам то охири навор бо мо ҳастед. ташаккур. Bozorda go'sht qiymat shiday pul nadore mo Hamsoya moshindor shiday pul nadore mo Quruta meforamona lekin sad afsus Narxi chaka qiymat shiday pul nadore mo Ro'zi daroz yonboshqada faqat mashina Aymada balo medona hamin mashina Yakasin isbi fahmona hamina Mezanimish megaza u zamina Bepli na meshay kheli Megan ki bira pul yo na megan chi kheli Voy bepli na meshay kheli Megan ki bira pul yo na megan chi kheli Jak sol shiday jeba ki masuma nadiday Megoy krizis kofta ba ma rasiday Rostcha mego faqat kush zanak joni ma Shashlika yak sol shiday chashmom nadiday Kiltai atlasi nabum kay mekharima Yak soshida yagon chizum namekharima Chibai qa taqdiri talxi taqdarume Mashina furukhta saru pa mekharima Bepli na meshay kheli Megan ki bira pul yo na megan chi kheli Voy bepli na meshay kheli Megan ki bira pul yo na megan chi kheli خریبایی رسیه هم پل ندارنه ای دستی تو باری زنک حال ندارنه همه شازیق در غریبی کسه شو خالی بسیاری شب پر سازیر کار ندارنه Khona mona bu binyanga shifi nadora Abe puli u gishnagi gopshi nadora Gufta merem yak durust taksim zanemo Shiguli yakama bi benzin nadora بپلی نه مشای خیلی میگن کی بره پلیو نه میگن چی خیلی وای بپلی نه مشای خیلی میگن کی بره پلیو نه میگن چی خیلی хуб дӯстони азиз, ман имрӯз ба бозор ба хотири хариди кирта рафта будам. Ба хатам як пироҳан харидам ва чунин крем гирифтам прикатин барои модарам бо нархи 500 сомонӣ. Ака намедонам рости гап истифода бурд шаби гузашта. Намедонам ака чӣ мешида бошад, аммо таваккал ба худо гирифтем. хуб дӯстони азиз, то наворҳои дигар дар паноҳи худо бошед. Ман ҳамаи шуморо дӯст медорам, эҳтиром мекунам ва чанде боз навор накарда будам. рости гап камтар машғули кору бори зиндагӣ будам ҳамирӯ ва телефонам вайрон буд. рости гап акнун насиб карда бошад, аз фардо видео мекунам ва албатта ба шумо пешкаш мегардонам. хай камбудӣ ҳаст дар видеоҳои ман, чунки ман он қадар вай нестам, ба қавли программист нестам ки ҳар гуна видеоҳо созам, ҳар гуна программаҳоро истифода барам. аммо ба чини зуру растагим ман навор мекунам, пешкаши шумо мегардонам. дӯстони азиз, хоҳиш мекунам ки мара дастгирӣ кунед, комментария гузорин, лайк монин ва подписаться кунед.
агар ки боиси заҳматон нашавад. Албатта ман ҳам дар ҷавоб ба шумо хубӣ мекунам ва умедворам ки сухани маро рад намекунед. Хуб, дар паноҳи Аллоҳ бошед. Худованд ёру Қуръон мададгори ҳар яки шумо